Чор та биродари азизу меҳрубони космонавтои мо мепаранд Марс. Марс меран, хай мефуроянд Марс, дар уҷа зиндагӣ дига хел, сатҳи ҳаёт дига хел, одамош дига хел, техникаош вообще конкретно да. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум, бародарои шери нар. Як хисса пешниҳоди шумо барои инопланетяно. Ҳама ҷолибтарин. Чор нафар космонавт ай Тоҷикистон мехезанд, космос мепаранд. Хай меран, ҳафтаҳо местанд, ҳамуҷа кору боршонро дидан мегиранд. Чор нафара, як нафаршон гун мешавад, як нафаршон гун мешава, и тараф мекованд, ӯ тараф мекованд, намеованша. Нигоҳ мекунанд, ай ҳамун тарафи кӯҳпора омадаесайлу дааш кушол як инопланетян ки занак мӯи сараш тилт, ай пушташ давидестай. Ё ҳайрон мешаванд, чӣ гап боша? Ҳа братан, ҳа братан, чӣ гап ши дигай? Ҳичи мегохи, ҳичи, ҳичи, инамиро нағз дидум, мега инами инопланетянана нағз дидум, марсиана нағз дидум. Хай любовь мон сар шид, ё ҳама компютер будян. Просто як суол додум шоно ки ай шумо чӣ хеле гудак меша? Ва ин аха кунди синашда ду кнопка буда, нишон дод, гуфт ин иши меҷиқи бача меша, иши меҷиқи духтар меша. Хай ба ман хаб кудам, ҳичи нагуфтам. Вай маро гуфт ки ай шумо чӣ хеле гудак меша? Ҳичи братан. Уйла кудум, уйла кудум. Хай ба гуфтум ша. Гуфтум ай мо ин аха гудак меша. Хо рафтем, секс кудем. И ҳами айдими мо барои ҳами сур кардисай, меги и компютери ту ай компютери моро соз бидай, ҳамиро маро бите. Як биродари азизу меҳрубону зан метиҳанд, хай полни ход тӯи тамошо мегузара, арӯса мебиёранд, зиндагӣ ҳафтаҳои аввал нормально, дуюм ҳафтада бегап мешавад, вақти хоб меша, арӯс хез мекунад, тори курпаҳо мерояд, намефурояд. Дига шеи бечора зору тувалое бифуро намеша, мера оташу файрон мекунад, оташ меояд, зору тавалло мекунад, намефурояд. Оч хуштоманш файрон мекунад, намефурояд, ягон хел гапа намефаҳмад. Короче, боло поён мезанад, мезанад, ягон кор маъне накардастай. Кампири хуштомаш мегӯяд ки рафта ҳамун бови муллое ки ҳамиро никоҳ куда буд, ҳамунро овардан дар ягон касал дора, чӣ дора калини мо. Як ҳисса шавду меран, ғалтида хеста бови муллоро меоранд, арӯси нав дар тори курпаҳо анама хешиштай намол бастагӣ. Бови мулло медорад, салому алайкум, изо намекаши аз зани калон биромди, тори курпичаҳо биҷо шидӣ. Хай намефурояд, ҳамин рӯзай, айби изоро намедонӣ. Тира гуфтасам, келини хонадон, келин айбола, пирти худат, пирти худат. Так бидонӣ дари байн чӣ гапай. Мен ҳами ҳоли тори курпаҳо медонӣ барои чӣ биромдам? Гуфтай мо ай куҷо медонем барои чӣ биромдам? Ту ягон дард алам дорӣ? Гуфтай та агар медонистӣ. Ин ҳама ай тори курпаҳо бифуром, ин худозада мегӯяд. Ту боши ҳами ҷои ма бои мулло ай ҳами тори курпаҳо мефуроӣ.